خط رسیده است و در لحظه تکرار مشاهده میکنیم که کم اگریسیوی هم بود عملی فوتبال بازی دسته اسخط و بعداً با پای محمد جان رحیموف هم رسیدنی پای دسته بازیگری دسته اسخط رو هم دیدیم، لیکن اول شده با توپ فوتبال بازی دسته اسخط رسید. کوششی بازیگران مهمان اما در حمله توپ رو صاحب گردیدن نمیتواند دلشاد جان کریموف. Манучер Жалилов, Глеб Грачев, محمد جان رحیموف با مشکلی روبرو میشوند حتی در اداره کردن توپ. حمایتگران دسته استقلال با بازیگر میانه میدان دوشنبگی فشار آورده شد، اما لیگنری دسته از این حالت بیرون اومد و باز هم قاعده بازی ویران کرده می شود نسبت به شیروان. نوره اساسی دسته استقلال از ناراضگی بازیگران رقیب عصبی می شود، در حالی که واقعا نسبتش قاعده بازی ویران گردیده است. این رو در حالت تکرار می توانیم مشاهده کنیم. چونی به نظر می رسد که به توپ اول شده رسیدن گویا دلیل دستک است برای همین گونه سخت رقابت کردن. البته دسته اسخط علاج دیگر ندارد و برای نتیجه همین گونه رقابت تیز و تند از آنها طلب کرده می شود، ولی احتیاط شرطی حتمی است، چون که البته برای خود فوتبال بازان این یک ضربه سخت برای دسته تلفات و این رو هم به نظر گرفت که در حیات هر دو دسته فوتبال بازان تیمی منتخب تاجیکستان هستند. حالا فرصت برای دسته اسخط از مسافه دور ضربه جانب دروازه. جهش رستم یتیموف را اگر به نوبت بگیریم این ضربه خیلی خطرناک بود، از کناری دروازه گذشته میدان را ترک میگوید. گراچوف توبرابوی بازیگران اسخط اکنون احتم نظروف که چیکار میکنه در اینجا با اشتباه را داد و باز هم از مسافه دور بازیگران دسته اسخط ضربه میزنند که این به نتیجه. محمد جان رحیموف منوچهر احتم نظرов موقع خود رو تغییر داده، همچون بازیگر میانه میدان رو راهنمایی میکنند، یعنی بازیساز نفری که پرتافتی اساسی رو انجام بدهد و اگر باز هم مفهومتر بگوییم پلی میکر اکنون احتم نظرов که در اولی بازی البته در کنار خودش و در موقع حمایتگری طرف چپ بازی میکرد. آنجا اکنون یک خودی تبریز کافی است هم در حمله که البته برایش توپ کمتر می آید و نیز در خطی مویه بازیگری مذکور می تواند خودش تنها بازی کند. گراچوف احتم نظروف
ва дарвозабон Рустам Ятимов ки шояд акнун зарбаи қавӣ мезанад ҷониби Шервонӣ. Ту бояд бо кӯшиши касе ба ҳамин футболбоз интиқол дода шавад ва ӯ ягон чи фикр мекунад, агар омиёна карда бигӯем. Нармуча Ҷалилов хаста шуд аз қафо нишастан ва кӯшиши интиқол додани тӯб аз ҳимоя ба ҳамла. Муҳаммадҷон Раимов, Аҳтам, Шервонӣ дар ҳамин секунҷа қарор дорад ва тӯбро акнун соҳиб мешавад. Дар якдигар бозӣ кардани ӯ бо Муҳаммадҷон Раимов ки футболбози мазкур баъдан зарба мезанад ки онро Владислав Шевченко соҳиб мешавад ба осонӣ. хуб астин дастаи Истиқлол кӯшиш кард дар дақиқаи 39 бозӣ ки пушти сар мешавад. мо яке аз кӯшишҳои камандарками дастаи Истиқлолро мушоҳида кардем. Муҳаммадҷон хуб албатта ӯ дар канор аст. Ин дафъа ба Шервонӣ ирсоли тавил анҷом дода шуда буд. Баъдан ба ӯ ту баргардонида нашуд ва акнун дастаи Эсхата дар ҳамла ҳимоятгарон таваккал накарда тӯбро зада аз майдон берун мекунанд. Акнун Муҳаммадҷон Раҳимов дар хатти ҳимоя баргашта бозӣ мекард ки натавонист тӯбро дар майдон нигоҳ дорад. бубинед дар аксул ҳамла дастаи Эсхата чӣ гуна хатарнок аст. вале ҳоло онҳо тӯбро аз даст медиҳанд. бозингари аргентинӣ дастаи Истиқлол тӯбро аз даст дод. Гонсало Габриэл дақиқаҳои ахири қисми якуми бозӣ дар майдон чизе иваз нашудааст. таниқтараш ҳамон манзара ки аз аввал мушоҳида мекунем. дар идома шояд тамиро ҳам бояд қайд кард ки дастаи Эсхата каме боҷуръаттар аст ва ба хатти ҳимояи худаш бовар ҳам дорад. ма аз ҳамин чиро айни ҳол мушоҳида мекунем. ба осонӣ тӯбро соҳиб гардиданд ва метавонанд ки ба ҳамлаи ҷавобӣ бигзаранд. Ойбек Абдуғаффоров ва инҷо бисёр ҳам фурсати хуб аст агар офсайд набошад. пас ба дохили ҷаримагоҳ дарёфти тӯб аз ҷониби бозингарони дастаи Эсхата аммо аз масофаи дуртар. шумо ҳам дарк кардед ки бояд аз ҳамон ирсоли канорӣ бояд як нафари дигар зарба мезад. ана ҳамин ҷо Иброҳимхон Эшонхонов ба тӯб расида натавонист. зарбаи баъдӣ бошад аз дарвоза бисёр ҳам баланд буд. зарбаи кунҷи дастаи Эсхата ки агар хато накунам маротибаи дуюм аст. партоф ба дохили ҷаримагоҳ ба тӯб аввал шуда ҳимоятгарон мерасанд. азал тӯбро дастаи Эсхата ба бозӣ хоҳад даровард. бубинед ки як нафар дар он ҷо ҳамаро дар ғафлат мегузорад ва ӯ пуштнокӣ зарба мезанад ҷониби дарвоза. Идрис Амину бо маҳорати баланд тӯбро дар худ нигоҳ медорад. аниқтараш тӯбдории бисёр ҳам бо маҳорат аз ҷониби бозингари мазкур.
Ритако Гонсало. Тӯбро аз даст медиҳанд мизбонон. Ойбек Абдуғаффоров мубориза мебарад барои тӯб. Ва бубинед ки ӯ ба умеди он ки қоидаи бозӣ вайрон шудааст, аз мубориза даст кашид, вале довар бархилофи андешаи ӯ қарор қабул кард. Умуман сукут варзид ва бозингарони дастаи Истиқлол тӯбро соҳиб гардиданд. Аслан Ойбек бояд барвақттар аз тӯб ҷудо мешуд ва ин тақсири худаш аст ки довар ҳам ба ӯ бовар накард ва тӯбро бозингарони дастаи Истиқлол соҳиб гардиданд. дақиқаи охири қисми якуми бозӣ бо тӯб Манучер Ҷалилов. Сиёвуш Идрис Амину. Шервони тӯбро ба Муҳаммадҷон Раҳимов ирсол мекунад. Идрис Амину. инҷо акнун аз ҷониби Ойбек Абдуғаффоров ба таври ошкоро қоидаи бозӣ вайрон карда шуд. Шояд ҳамон ҳолате ки нисбати ӯ қоида вайронкуниро довар ба назар нагирифт. ӯ ба таври асабонӣ бо як ҷаҳл нисбат ба Идриси Амину қоидаи бозиро вайрон кард ва корти зардро дар рӯ барои худ дид. капитани дастаи Эсхата аввалин корти зардро дар бозии имрӯза соҳиб мегардад. танҳо 1 дақиқа илова шудааст ба вақти зои рафта дар қисми якуми бозӣ. ин ҳам нигоҳ накарда ба он ки чанд дафъа духтурон ба футболбозон кӯмак карданд. бештар ҳатто 3 дақиқаро ман интизор будам ва бубинед ки дар ҳамон дақиқаҳои иловашудаи довар ки 1 дақиқаро ташкил медиҳад ҳамагӣ духтурон дар майдон буданд ва аллакай ин дақиқа пушти сар гардид. ва чӣ қадar ки гуфтем ҳамон 3 дақиқаро ки интизор будем шояд бозӣ мекунанд. аз зарбаи ҷаримавӣ тӯбро рост ба дарвоза задан хост Глеб Грачев. тӯб баландтар парвоз кард. агарчи дақиқаи 46 пушти сар мегардад, ин дақиқаи дуюм мебошад аз он фурсатҳои илова кардаи довар. ӯ набояд садои иштаки худро баланд кунад, чунки думин ҳолат хоҳад буд дар бозии имрӯза. дар марказ Ойбек ва дар ҳамин ҷо довари марказӣ футболбозонро ба танаффус гусел мекунад. ҳарду даста бидуни гол майдонро тарк мекунанд ва дар қисми дуюм албатта бо талоши бештар мо онҳоро интизор ҳастем. дур наравед, баъд аз 15 дақиқа бармегардем. Карима, право! Спина ром!
خب برمیگردیم دوستان عزیز به ورزشگاه مرکزی جمهوری اکنون زیر چراغان درخشان و تایم دومی رقابت دسته های استقلال و اسخط رو ما در شبانگاه مشاهده میکنیم. بازی با خوب دوبار با ادامه بازی اجازه داد و دسته اسخط توپ را و بازی در آورده کوشش‌های خود را ادامه می‌دهد همون طوری که در قسم اول داشت و ما میتوانیم گفت که نقشه‌های آنها 100% اجرا گردید که این بشوپه با موفقیت مربی آنها ربط دارد. با 5 حمایتگر رقابت کرده دسته اسخط در قسم یکم بازی استقلال را به خود نزدیک شدن نموند و از عکس العمل امکانات‌های خود را جستجو کرد و تا یک اندازه موفق هم شد. حالا با هیئت دسته‌ها بیاید آشنایی پیدا کنیم، بعداً خلاصه‌های خود را از قسم یکم خواهیم گفت، البته به طور مفصل. دروازه‌بان رستم یتیمов تحت رقم 1 در خط در دروازه استقلال، رقم 4 تیمور پارتسوانی، رقم 51 گلب گراچوف، رقم 2 سیاوش اسراروف. شما دیدید که یک تغییرات شد و ما البته به این توجه میکنیم، اینه که هیئت دسته اعلان میشود. رقم 19 حاتم نظرов، رقم 10 ریکاتو گانسالو گابریل بود که جای خود رو به سلیمانов شهرام داد و اکنون با تغییرات اولین در حال دسته استقلال در قسم دوم بازی را ادامه می‌دهد. رقم 15 ادریس امینو، رقم 7 محمد جان رحیمов، رقم 3 تبریز اسلامов، رقم 63 منوچهر جلیلov، رقم 11 شیروانی محبت شویف. سرمربی دسته علیشیر توختاєв. اسخط владислав شفچенко در خط دروازه تحت رقم 12 خیبابا роман، رقم 15 رقم 2 صاحب جان حکیمов، رقم 20 олимҷон каримов، رقم 21 عبدالرحمن узоқов، رقم 23 دلشادجان каримов، رقم 14 ойбек абдуғафоров капитани дастаи اسخط که از جانب داور آگاهانیده شد. رقم 17 ابراهیم خان اشانخانوف، رقم 7 شهزاد جان امورجانوف، رقم 22 سنجر رخسیبویف و رقم 10 دلشاد بزرگ کاپیتان است. خوب حملگر مرکزی سرمربی دسته ایگور سوروف. داور این وخوری از دوشنبه نورماتов رستم او کمک میکنند وفا قرائف از نوی شهرینا و اکمال پوریوف از شهر ترسونزاده. انسپکتری بازی عبدالرحیم بابویف شهر ترسونزاده و کمیسر بازی شوقت احمدov از شهر دوشنبه. تو باشد سیاوش اسراروف که مجبور است با دروازه‌بان رستم یتیمов بازی کند. خوب چقدر که گفتیم در قسم یکمی بازی دسته اسخط با 5 حمایتگر رقابت نموده کلاً موفق گردید در عملی کردن نقشه‌هایش، بسته نگاه داشتن دروازه‌اش که گفتیم این به واسطه موفقیت سرمربیشون است که توانسته است یک سیستمی خاص را در عمل تطبیق نماید و بازیگران در اجرای این چیز موفق باشند. تیمور پارتسوانیا. خب اینجا با اشتباه را آمدن حمایتگران 2 بر 4 حمله دسته اسخط، اما یک نفر میخواد که نقطه گذارد. تا همینجا کارش درست بود و مجبور کرد تا اینکه تعقیبگرش قریب به قاعده بازی دست زند. این میتوانست که حتی پنالتی باشد در صورت رخنه کردن خطی حمایه و داخل شدن به جریمه گاه. اینجا به توپ رسیدن نمیتوانند بازیگران استقلال در حمله. شیروانی محبت شویف
дар як лаҳза ду ҳамла аз ҷониби ҳарду даста ки воқеан хавфноктараш аз ҷониби футболбозони дастаи Эсхата буд. ин дафъа аз по афтидани Ойбек Абдуғаффоровро довар ба фоидаи ӯ қарорашро қабул кард. ҳоло зарбаи ҷаримавӣ таъин карда мешавад, аммо бозингарони Эсхата намехоҳанд ки дар дохили ҷаримагоҳ мавқеи худро ишғол намоянд. дар канор тӯбро соҳиб мегарданд футболбозони дастаи меҳмон. дар марказ Ойбек Абдуғаффоров тӯб мепурсад, вале нафари дигар танҳо имкон дорад ки тӯбро соҳиб шавад. Соҳибҷон Ҳакимов бо Самойбек Абдуғаффоров. Табрез муваффақ шуд дар ин тӯби баланд ки мубориза бурданд футболбозон. нигоҳ накарда ба қадду басти на он қадар баланди худ, Табрез тавонист ки тӯбро соҳиб гардад, барои дастааш онро баргардонад. ин охирин бозӣ буд, чуноне гуфтем, дар даври мазкур ки дертар ба нақша гирифта шуда буд ва ду рақобат аллакай ба анҷом расидааст миёни дастаҳои Хатлону Фарисканд ки бидуни гол хотима ёфт ва дар дерби дастаҳои Равшан ҳамчунон ғолиб муайян нагардид ва дар охирин лаҳзаҳо намояндагони шаҳри Кӯлоб аз мағлубият наҷот ёфтанд ва ин ҳам натиҷае аст ки бар муроди дастаҳои пешсаф не ва дар ин давр ҳамаи лидерон имтиёз аз даст медиҳанд ва Истиқлол ҳам то ин дақиқа муваффақ нест. ва бисёр ҷолиб буд ки Хуҷанд ҳам метавонист аз Равшан бигзарад ва ҳолати баръакс фарқияти зиёдтари имтиёзҳоро мо метавонистем ки миёни дастаҳои якуму дуюму сеюм мушоҳида кунем. Идрис Суамину бо тӯб пас ба канор. акнун Аҳтам Назаров дар идома боз ҳам мавқеи худашро ишғол мекунад. он чизе ки эҷод карданд аз ҷониби Тухтасунов дар қисмати дуюми тайми аввал натиҷа надод ва шояд дар идома боз чизи дигареро онҳо фикр карда мебароянд, чунки рахна кардани хати ҳимояи дастаи Эсхата бисёр мушкил мегардад ва дар охири қисми якуми бозӣ ҳатто дар як фосилаи 10 дақиқаи охир чанд лаҳза қоидавайронкуниҳо ва умуман бархурд аз ҷониби ҳамлагари марказии дастаи Истиқлол Манучер Ҷаевро бо чанд тан аз футболбозони Эсхата мушоҳида кардем. яъне дар фишор овардан ҳам муваффақ намешаванд бозингарони дастаи мизбон. барои мо бисёр ҳам ҷолиб аст ки бар ивази чӣ чемпиони феълии мамлакат муваффақ мегардад ва ниҳоят пеши роҳашро ба қавле мекушояд. аз зав тӯбро бояд Эсхата ба бозӣ медаровард ва он тӯб аз ҷониби бозингарони Истиқлол дастрас карда шуд ва дар марказ меҳмонон имкон доранд ки ба ҳамлаи ҷавобӣ бигзаранд.
партоф ба дохили ҷаримагоҳ онро соҳиб гардида наметавонад. Бозингари рақами 22 ин даста Санҷар Рехсибоев муаллифи голи ягона дар бозии ахири дастаи Эсхата ки ғалабаи онҳоро таъмин кард. Аҳтам Назаров, Идриса, пас ба канори рост. онҷо Муҳаммадҷон Раҳимов ва Шервонӣ бозӣ мекунанд. Аммо туби партофтшуда аз ҷониби ҳимоятгарон бартараф гардид. Кӯшиши дуюм. хуб инро ҳам фаромӯш накард ки дар ҳайати дастаи Истиқлол бозингари нав ба майдон омадааст. Шаҳром Сулаймонов то ин лаҳза мо ӯро надидем ки аллакай 10 дақиқа сипарӣ гардидааст. ане ба футболбози ҷадид ҳанӯз имконият дода нашуд. ауткорд мекунам бозингарони дастаи Эсхата. бале, барои мо ва довари канорӣ ҳам ин маълум буд. туб аз пои Идрис Амину майдонро тар гуфт. Ойбек талоши бозингарони Эсхата муваффақ намешаванд. инҷо боз ҳам Санҷар Рехсибоев аз сӯи ӯ мубориза сурат гирифт ва мас тубро аз ӯ кашида гирифтанд. Идрис Амину, Сиёвуш Асроров, партоф ба марказ ва бозии зебои Шаҳром Сулаймонов. сари вақт дид ки аз паяш таъқиб мекунанд ва бозии бисёр ҳам зебо кард. дар ивази ин тӯб дар даста нигоҳ дошта шуд. Рустам Ятимов. идомаи қисми якумро мебинем. чизе тағйир наёфтааст. дастаи Истиқлол боз ҳам дар пайи ҷустуҷӯ ва дар нимаи майдони худашон тӯбро намедонанд чӣ кор кунанд. инҷо Рустам Ятимов ҳам метавонад кӯмаки худро пешниҳод кунад. нисбат ба Шервонӣ қоидаи бозӣ вайрон гардид. танҳо садои уштаки довар кифоя нест. ин чиз футболбозони дастаи Истиқлолро қонеъ намекунад ва онҳо дар идома метавонанд ки корти зардро талаб бикунанд, чунки ҳамин гуна фолҳои кӯчак ба дастаи Эсхата кӯмаки бисёр ҳам зиёд мекунад, аз он ки дастаи Истиқлол дар ин бозӣ заҳмати зиёд мекашад. барои чизе фикр карда баромадан. ҳоло довар дар наздикӣ буд ва ишораи ӯ он аст ки ту ба дасти футболбозони дастаи Эсхата вар нахӯрдааст. бозиро метавонанд идома бидиҳанд. Парсвания, Сиёвуш Асроров аз масофаҳои дур пештарҳо зарба мезад, аммо ин дафъа ирсол кард. Ойбек натавонист тӯбро ба Дилшод Бозоров бурда расонад. Шаҳзоҷон Маъмурҷонов муборизаи ӯ вале тӯбро дастаи Истиқлол соҳиб мегардад. Идрис Амину, Шаҳром Сулаймонов. Идрис Амину хеле хуб бозӣ мекунад, метавонад бигзарад аз ҳимоятгарон ва нафари дигар баъдан зарба бизанад. Аҳтам Назаров, Манучер ва тӯбро аз даст медиҳанд футболбозони дастаи Истиқлол. бозии зебои Муҳаммадҷон Раимовро дидем. дар
ҳамлаи охири дастаи Истиқлол давомнокиро мушоҳида накардем. нафари баъдӣ натавонист ки ҷониби дарвоза зарба бизанад ё ин ки ба нафари дигар ирсол кунад. Хабиб Роман, Эшонхонов Иброҳимхон, Акимов Соҳибҷон ва боз ҳам Иброҳимхон. ба иштибоҳ омадаанд бозингарони дастаи Схата, аммо боз ҳам ту ба осонӣ бармегардад ба онҳо. чаро идома надод инҷо Дилшод Бозоров муборизаи худро. партофи бад набуд аз ҷониби ҳимоятгари марказии дастаи Схата Хибаба Роман. Сиёвуш Асроров, Идрис. боз ҳам касе нест дар ҳамла, ҳама ҷоҳо баста ва футболбозони миёнаи майдон асабӣ ҳам мешаванд ва онҳо намехоҳанд ки бо ҳимоятгарон бозӣ кунанд. акнун бо талоши муҳаммадҷон Раимов дастаи Истиқлол мехоҳад ҳамлаашро созмон диҳад. Ойбек Абдуғаффоров ин дафъа тӯбро ба ҳамдастагонаш баргардонида тавонист. Хибаба Роман ё ин ки Сиёвуш Асроров ин гуна тӯбҳоро ба осонӣ соҳиб мегардад. Муроҷонов имконият барои дастаи Схата, аммо фурсати зарба задан пайдо намегардад. тӯбро Партсваня зада аз майдон берун мекунад. бубинед дар ҳамлаҳои ҷавобии дастаи Схата бисёрам хавфнок аст ва ин ҳимоятгарони дастаи рақибро нигарон мекунад. Олимҷон Каримов тӯбро аз авдобозӣ хоҳад даровард. дақиқаи 62-ими бозӣ, бештар аз 1 соати ин дидор пушти сар мегардад. дастаи Схата метавонад ки дарвозаи худро баста нигоҳ дорад ва ҳатто илова бар ин дар ҳамла муваффақ бошад. Идрис, Амину, Атам Назаров бо мушкилӣ тӯбро дар худ нигоҳ дошт ва баъдан пас кард ба канори майдон. ирсоли навбатӣ ба дохили ҷаримагоҳ, муҳофизатгарон онро баргардониданд ва сарсарӣ намехоҳанд ки тӯбро ба пеш бизананд. бубинед чӣ гуна боварӣ дар футболбозони дастаи Схата ки ин дар хатти ҳимояашон аст, лекин дар идома боз ҳам мушоҳида гардид ки тӯбро онҳо зада дур карданд. иштибоҳ аз ҷониби футболбозони Истиқлол. Ойбек Абдуғаффоров, Дилшод Бозоров аз по меафтад, мувозинатро нигоҳ дошта наметавонад. ин барои он буд ки паси хуб надоданд ва албатта ба довар ҳам эътироз мекунад ки нисбаташ қоидаи бозӣ вайрон гардидааст. лек инҷо дар мубориза барои мавқеъ футболбози дастаи Истиқлол муваффақ буд. ҷуссаашро хуб истифода бурд. ҳоло Партсваня Ойбек Абдуғаффоров сарвони дастаи Схата ба кӯмаки духтурон ниёз дорад. инҷо нафари дигар омодагӣ мегирад барои ба майдон омадан ва аллакай маълум аст ки ба ҷои кӣ. Табрезро мебинем дар марзи майдон омада ва ҳамчунин таҳти рақами 27 Далер Имомназаров ҳимоятгари канори майдонро тар гуфт ва бозингари ҷавон ба майдон омад.
метавон гуфт ва шояд тахмин кард ки ин тағйироти маҷбурӣ аст. дар қисми аввали бозӣ як бархурди сахт буд ки Табриз худашро нороҳат ҳис кард ва тавонист ки бештар аз 1 соат бозӣ кунад, аммо барои эҳтиёт шояд ӯро аз майдон гирифтанд. ҳоло ту ба ҳимоятгарон мегузарад, баъдан дарвозабон дар назар ба туб аввал шуда мерасад, лек ба андешаи довар ӯ бо муштонаш сари бозингари дастаи Истиқлолро нишон гирифтааст ва ин пеналти мебошад. имконият барои дастаи Истиқлол то ин ки ҳисобро боз кунад ва ин бар ивази зарбаи 11 метра аст ки хуб мо дар ҳолати такрорӣ метавонем мушоҳида кунем ки воқеан қоидаи бозӣ вайрон гардид ё ин ки довар аз дур ин ҳолатро дида натавонист. бибинед масофа чӣ хел зиёд аст. хуб аввал шуда ба туб ҳамлагари дастаи Истиқлол мерасад. ин бисёр муҳим аст ки нигоҳ накарда ба қадду қомати на он қадар баланди худ воқеан ҳам шервон ба туб расид ва ин аз зиракии ӯ дарак медиҳад ва акнун дар масъалаи он ки воқеан дарвозабон бо муштонаш ба сари шервонӣ зад то он ҳадде ки пеналти бошад, чунки шервонӣ ба ҷои дигар зарба зада буд, на ин ки ҷониби дарвоза. хулоса пеналти таъин карда мешавад ва ҳоло дастаи Истиқлол имкон дорад дар бозии имрӯза ҳисобро кушояд. ба дарвозабони дастаи Эсхата корти зард нишон дода шуд ва барои эътироз ба Шаҳзодҷон Мамурҷонов низ корти зард нишон дода шудааст. пеналтизани штатсии дастаи Истиқлол пештар Аҳтам Назаров буд ва ҳоло сарвони даста Манучер Ҷалилов. зарбаи ӯ гол! Он чизе ки мо то дақиқаи 67 интизор будем. албатта ин ягона имконият буд то ин дам ва бояд аз он ба таври максималӣ истифода мебурданд бозингарони дастаи Истиқлол, махсусан Манучер Ҷалилов. то як андоза қулфи дарвозаи дастаи Эсхата шикаста шуд ва дар идома дастаи Истиқлол тавонад ки голҳои дуюму сеюми худро ба ҳадаф бирасонад. то ин дам басо муҳим буд голи аввалин ба ҳадаф расонида шавад ва аз пеналти дастаи Истиқлол ҳисобро мекушояд Манучер Ҷалилов. воқеан дар бозии имрӯза хеле заҳмат кашид, ӯ ба ҳимоятгарон кӯмак кард ва ба рақиб фишор овард ва худаш зарбаи 11 метраро истифода бурд. ҳарчанд дарвозабон самти тубро муайян карда бошад, аммо натавонист, ин кофӣ набуд. хуб дастаи Эсхата ҳам метавонад ки пурра ба ҳамла бигузарад. зарфияти инро доранд. дар бозии имрӯза ба ҳамлаҳои позитсионӣ ҳам онҳо гузаштанд ва аммо фақат паси охирин ба онҳо намерасид. ба ҳамла гузаштани дастаи Эсхата имконият барои Истиқлол аст ки ҷойҳои холӣ мехоҳад пеналти дуюм таъин карда шавад. хуб бозингарони дастаи Истиқлол ба кунҷи майдон мераванд. довар футболбози навбатиро огоҳ кард. ин хиба ба Роман мебошад ва танҳо зарбаи кунҷӣ. эҳтимоли пеналти дум ҳам вуҷуд дошт. ҳоло бозингарон миёни ҳам муноқиша мекунанд. такроран мушоҳида мекунем, воқеан ту ба дасти ҳимоятгар бархӯрд, аммо аз масофаи бисёр ҳам наздик.
нофаҳмӣ миёни футболбозон ва ҳамаи доварон маҷбур ҳастанд ки инро бартараф бикунанд ва дастаи Истиқлол чӣ хеле ки интизор мерафт ва пешбинӣ мешуд, баъди задани гол боз ҳам ба ҳамла рафт ва метавонист ки муваффақ бигардад. ва довар ин ҷо қарори дуруст қабул кард ки туп баъди расиш ба пои ҳимоятгар ба дасташ бархӯрд. ин чиз далели рад нашаванда аст барои таъин накардани пеналти. довар онҳое ки муноқиша карданд ба назди худ мехонад. ва корти сурх ба ду нафар ин ҷо чизе рӯй додааст ки хеле ҷиддӣ аст. Манучер Ҷалилов, капитани даста, нафаре ки голи ягонаро дар бозии имрӯза зада аз бозӣ ихроҷ карда мешавад ва ҳамчунин як нафар аз дастаи Эсхата. довар хеле сахтгирӣ кард ва ин ҷо яку якбора ду нафарро аз бозӣ хориҷ кард. ҳамчунин Дилшодҷон Каримовро. онҳо рафтори ношоя мебояд ҳаста бошанд ки доварро маҷбур кард то мо 10 нафара ин бозиро тамошо кунем, яъне дар ҳар ду даста акнун як нафари кам. яку якбора корти сурх бозингаронро аз иштирок дар чанди дори баъдӣ маҳрум мекунад ва ин акнун бисёртар зарбаи сахт ба кадом даста асту бозингарон. Манучер Ҷалилов барои беҳтарин нишонзан шудан дар мавсими имсола ҳам мубориза мебарад. Олимҷон Каримов бошад, ҳимоятгари бисёр ҳам муҳим барои дастаи Эсхата ба ҳисоб меравад. зуд ба ҳамла мегузаранд футболбозони дастаи Эсхата. дарвозабон тӯбро зада берун мекунад. партоф ба канор. Каримов Олимҷон, Ойбек Абдуғафуров дар марказ кӯмаки худро пешниҳод мекунад ва ҳамчунин тӯбро соҳиб мегардад тавассути Шаҳзодҷон Маъмурҷонов ва боз ҳам Олимҷон Каримов. аҷиб дар майдон. хуб, албатта майдонро Дилшодҷон Каримов тар гуфтааст ва ӯ бояд немкати бозингарони